ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. то боби ҷангвари вазни миёнаи UFC Пауло Коста ба ҷангвари бебохти вазни худ Ҳамзат Чимаев визов дод. ма фикр мекунем ки Ҳамзат Чимаев ҳамон ҷангваре ҳаст ки ба октагон Пауло Костаи пешинаро баргардонда метавонад. қотил будани маро, ваҳшӣ будани маро баргардонда метавонад. ма бесаброна ин чизро интизорум, чунки ба ман ин чиз дар кор аст. ба ман муҳориба дар кор аст ва Чимаев беҳтарин рақиб аст. ӯ каме девонавор менамояд. барои ҳамин ин муҳорибаи шавқовар мешавад. хеле хуб мешавад агар ки ин муҳориба дар Абудаби баргузор гардад, чунки мо бояд дар он ҷо меҷангидем ва Ҳамзат дар Амрико ва Европа ҷангида наметавонад. аз рӯи маълумоти дар дасти ман буда ки аъзоёни дастаи ӯ хабар доданд, Амрико ва Европа ба ӯ санксия гузоштанд ва акнун ӯ дар он ҷойҳо баромад карда наметавонад, гуфтааст Коста. ва дӯстон, дар ҳақиқат чунин овозаҳо ҳаст ки Амрико ва кишварҳои Европа ба Ҳамзат виза надоданд, аз сабабе ки ӯ бо Рамзан Кадиров дӯсти наздик аст ва барои ҳамин вақтҳои охир Ҳамзат кам баромад карда истодааст. охирон маротиба Ҳамзат Чимаев моҳи октябри соли гузашта дар Абудаби зидди Камару Усман ҷангида буд ва акнун ӯ бояд ки зидди Роберт Уитакер дар Арабистони Саудӣ меҷангид, аммо осеб гирифт ва аз муҳориба даст кашид. дӯстон, чанд соат пеш варзигари маъруфи тоҷик Мухаммад Наимов наворе нашр кард ки дар он дида мешавад ки Муҳаммад дар постерҳо имзо гузошта истодааст ва дар поёни ин навор Муҳаммад чунин суханҳо навишт: як роҳ, як ҳадаф, Муҳаммад Наимов чемпиони баҳснопазир, иншааллоҳ ва ҳамеша алҳамдулиллоҳ барои ҳамаи чиз, навиштааст Наимов. ҳамчунин дӯстон, менеҷери Муҳаммад Наимов Фирдавси Ҳалим навори муҳорибаҳои Муҳаммадро нашр карда чунин суханҳо навишт: ҳафтаи муҳорибаҳои бародари ман Муҳаммад Наимов, рақиби якуми ӯ аз муҳориба даст кашид ва вақте ки UFC рақиби нав пешниҳод карданд, ба Муҳаммад 5 сония дар кор шуд то ин ки розӣ шавад. ҳадаф камарбанди бебаҳси вазни 66 килограмми UFC ва ӯ ин камарбандро ба даст меорад, иншааллоҳ, навиштааст Фирдавс. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Филиппе Лима аллакай рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад. худи ҳозир ин кард ана ҳамин гуна аст. агар ки дар вақти вазнкамкунӣ ягон тағйирот нашавад, пас кард ҳамин гуна мемонад. ва чӣ гуна ки мебинед дӯстон, Муҳаммад дар карди асосӣ меҷангад ва муҳорибаи ӯ чорум муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд ва ин барои мову шумо боз як дастоварди калони дигар аст. 2 сол пеш дар ташкилоти UFC ягон тоҷик набуд. имрӯз бошад тоҷик дар карди асосии UFC баромад мекунад. аҳсан Муҳаммад. ҳамчунин дар ин кард дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров низ баромад мекунад ва муҳорибаи ӯ дар карди пешакӣ мегузарад ва сеюм муҳорибаи ин турнир хоҳад шуд. мо ба Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров вазнкамкунии осон ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. шумо бошад дӯстон, дастгирии худро метавонед дар комментария бо суханҳои хуб нишон диҳед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.